ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки Хонахои Арзон ва квартираҳои Фуруши аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. Дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора. Мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки дар номераи имо ба ҳасаб роя кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ба ҳасабтон подлиса кунем. Марҳамат, рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ваданасоз пеши семен завод гуфтагӣ аст, яъне ки деҳаи Daewoo хеле маълумот ай, ҷои беҳтарина мегӯяд соҳибшон. маҳсулоти заминшон 4 сотих замин дорад ки 3 дар хона, 1 та калидор, ошхона, кухни, ванаш дар дуруни хона аст. дӯстон азиз, хона коробка аст ки яъне ки ҳамаш омода нест, яъне ки як қариб 60% омода аст ки фақат дар треза ҳамин хел ранг бурш катор ҳамин хел кор омода ки ҷо шуда дар инҷа об свет ҳамаш ҳаст. мегӯяд ҷои нағзе уҷаи одамо полни худ зиндагӣ доранд. бо нархи 120 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам арзон ва муомила мекунем. мегӯяд срочно, мегӯяд сум дар кора. дута рақамошон аст, номерои растияшон аст, ҳар ду шуда имо ба ҳасаб пайваст доранд. ба кадоми шумо агар маъқул бошад, яъне ки бо муомила мекунем, мегӯяд срочно ба кадоми дар кор аст, метавонед дигар маълумотша гиред. шумо агар хали хонаи фурӯшӣ, замин, квартира, мошин чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, маълумотша қатъи суратҳои пурраш қатъи метавонед ки дар номерои имо ба ҳасаб роя кунем. дар видеои оянда реклама фурӯш намедем. аз шумо хоҳиш ки фақат лайкотона мондан гиред, силкаи видеои моро подлиса кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кулоб, дар маҳаллаи Фирдавсӣ гуфтагӣ аст соҳибшон, яъне ки хонаи 143, ҷои беҳтарина. маҳсулоти заминашон 15 сотих замин дорад ки 4 дар хона, 1 та калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, дегдонхона, оғул ҳамаш дар дуруни хона аст ки бо адел нам, яъне ки бо ғайра дуруни хона бо адел нам ошхона банияшам дар беруншам ҳастай. дарахтони мевайда чойлоби ангур рӯи ҳавали полни худ бетон сиячка кафел задагӣ аст ки ҷои дӯстони азиз, яъне ки беҳтарина мегӯяд бо ҳамаи шароитҳои замонавӣ табин ки ҳамаи дуруни хона ремонти замонавӣ бо ҳамаи ашёҳош яъне ки ҳастай. срочно бо нархи 450 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам арзон ва муомила мешавад. вариантҳои алиша аст, бо ягон квартира кати алиша мешавад. хона ҳамаи шароитош муҳайё аст. хай бо кадомтон агар ягон маълумот фаҳмо набошад, рақамошон аст, метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг зада бештар маълумот пурсад, аз худашон гирен. аз шумо хоҳиш мемонад фақат лайкотона мондан гиред ва видеонавори моро дар имо ба ҳасабтон подлиса кунед. раҳмат барои дастгиритон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст. дӯстон, инам қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар паворити птитса фабрика гуфтагӣ аст соҳибшон Истиқлол ду мед коллеҷ, яъне ки ҳамин хел маълумот аст. хоб маҳсулоти заминашон 3 сотих замин аст ки 2 дар хона, 1 та калидорча коробка ҳастай. дар инҷа об светам дорад, мегӯяд соҳибшон ҳамаш қоидави аст. дар наздикии ҳамин хона мактаб, садик, яъне ки банк ва бозор ҳаста. мегӯяд 1 километр ҳамин хел бозор фарқ мекунад мегӯяд байни ҳамин хона. кадоме ки мехарад мегӯяд срочно мегӯяд бо нархи арзон мефурӯшем. 115 000 сомон ки бозам савдо ва муомила мешавад ки 3 сотих замин дорад. бадрум ба кадоми шумо агар хел хона лозим аст, марҳамат рақамошон дар поини видео аст, метавонед ки маълумотҳои пурра шагиред. аз шаҳри Душанбе аст ки ҷошам мегӯяд ҷои нағз аст. бадрум хай бо худтон маълумоти аниқша мегиред. аз шумо хоҳиш ки фақат лайкотона мондан гиред ва дариқ надоред, силкаи видеонавори моро подлиса кунед. кадоми шумо агар хели хонаи фурӯшӣ, замин, квартира дошта бошед, дар номери имо ба ҳасаб роя кунед. дар видеои оянда реклама фурӯшда мемонем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. бадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар 102 микрорайон гуфтагӣ аст соҳибшон лаби роҳ дорад. мегӯяд ҷои беҳтарина ки хона квартира, яъне ки қариб 60% омода мегӯяд соҳибшон. духонага квартира бадром дар 7-ум ошина қарор дорад. 50 квадрати метр ки об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона ҳамаш, яъне ки проектош тайёр аст. уже шпаклокашам кадагӣ ҳаст. бадром хай бо худтон аниқ қадам мегирем дар наздикиш ҳамаи чизҳои лозима пеши кургаво, яъне ки чораха, яъне ки ҷои беҳтарина мегӯяд соҳибшон срочно мегӯяд, яъне ки мефурӯшем бозам арзон мешавад. нархаш 310 000 сомон ки боз мегӯяд муомила ва савдо ҳам мекунем. мегӯяд хона мегӯяд аз
қариб 60%, яъне ки 50% уже омода аст. Яъне ки бо хитон дигар ремонтша ба дили хитон қадам мегирем бардор. Ба қадами шумо агар намехел квартира духонага дар коша дар шаҳри Душанбе метавонед ки дигар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо гирен. тоқа вариантҳои сум гуфтагааст алиш ягончи маълумот нест бадорон баромад дигар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳои поён буда занг зада гирен. замини фурӯши назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри бохтар дар пеши қарабуло гуфтагааст кӯчаи Димитров. ҳамин хеле маълумот аст кӯчаи Димитров бихай бо аниқ карда мегирен. замина маҳсулоташ дӯстон азиз 5 сотик замин аст ки фундаментош қатъи камтар строykаш уже тайёр аст ки сроштан мегӯяд соҳиб шумо мефурӯшем уже проектҳои хонаш деволош уже бардоштагааст. 3 дар хона якта калидор бания ошхонааш ҳам дар дурuni хона ҳаст. дар инҷа об суд мегӯяд бе проблема мега ҳамаш ҳаст мегӯяд яъне ки фақат стройкатон далишона мебарад кришаша маҳкам кардам кора мегӯяд хона уже қариб як чанд фоиз омода аст. хай бухтон аниқ қадам мегирем бардорон бо нархи 200,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам арзон ва муомила мекунем мегӯяд соҳибшон ё ки ба ягон сехонага мегӯяд алишам мешавад болоиш маслиҳат мекунем мегӯяд соҳибшон. ба кадами шумо гарам хеле замин агар хона дар кор бошад марамат дар рақамошон аст метавонен маълумоти пурраша занг зада аз ҳамин рақамҳои поёнбуда гирен марамат. замини фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ аст бардорон қарор дорад дар ноҳияи рудакӣ дар ленинский район гуфтагааст дар маҳаллаи каратогинский ду гуфтагааст соҳибшон. маҳсулоти заминашон 6 сотик замин аст ки гирдаш полни худ маҳкам аст. замини обӣ аст мегӯяд сирошна мегӯяд мефурӯшем ба пешош мегӯяд чанд намуд маршрутка мегзарад мегӯяд ҷои нағз аст. 6 сотик замини холӣ гирдаш полни худ маҳкам аст бардорон хай бо аниқ карда мегирем. бо нархи 150,000 фурӯхта мешавад ки бозам савдо ва муомила мешавад мегӯяд соҳибшон. дар инҷа уже метавонед ки хона карда 100% зиндагӣ кунем бардорон. ба кадоми шумо гарам хеле замин лозим аст маромат рақамошон аст метавонед ки маълумоти пурра ва 100% аз ҳамин рақамҳо гирен. аз шумо хоҳиш мемонад ки фақат лайкотро муданги ва видеонавори моро дар имо васат опалиса кунед. раҳмат барои дастгириётон. хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри бохтар дар ноҳияи совхози ваҳш гуфтагааст соҳибшон. маҳсулоти заминашон 16 сотик замин аст ки 3 дар хона якта калидор ошхона ҳоҷатхона ҳаммом оғул дегдонхона отделни ҳаст ки боз мегӯяд қатиш боғ дорад ки ҳамаи намуди дарахтони мевадиҳанда ҳаст мега обсуед бе проблема ҳаст. дарахтони мевадиҳанда қатишонамаш ҳисоб мехӯрад. бо нархи 280,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам савдо ва муомила мекунем мегӯяд соҳибшон 280,000 сомонӣ бардорон. ба кадоми шумо агар ҳамахи хона лозим аст рақамошон дар поёни видео ки метавонед ки маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо занг зада гирем мегӯяд боз мегӯяд савдо мекунем муомилаи хуб дорад мегӯяд сирошна сум дар кора. марамат хай бо занг занед аз худашон дигар саволотона яъне ки саволша диҳен ва ҷавобша гирем. хонаи фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ аст бардорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар поёни мошинбозор гуфтагааст соҳибшон. маҳсулоти заминашон 3 сотик замин аст ки як дар хонаш уже омода кардагӣ тайёра ки бозам дар бари хона уже временка хона ошхона банияшам уже почти тайёр аст ки дар инҷа об суед мегардад хона мега бо ҳама шароитош омода ва 100% ки медорад зиндагӣ мекунем. бо нархи 175,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки мегӯяд бозам савдо мекунем мегӯяд дар назди хона аввал ки биен бинем мега хонаро маҳқул кунем баъд бо савдо ҳам дорад. ба кадоми шумо бардорон ҳама хеле хонаи замин аз поёни мошинбозор шаҳри Душанбе маҳқул аст марамат занг занед дигар маълумоти пурраша аз рақамҳо поён буда гирен марамат. хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи қумсангир дар ҳамин территорияи район шаки аниқтар маълумотшо нагуфтаям кадоме ки мехарад худмон ба телефон мефаҳмонем. маҳсулоти заминашон 12 сотик замин аст ки 2 дар хона якта калидорча ошхона ҳоҷатхона ҳамомшам отделни аст. чойлоби ангур дарахтони мевадиҳанда обсуед ҳамаш ҳаст мегӯяд соҳибшон. бо нархи 180,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бозам мегӯяд савдо ва муомила мекунем мегӯяд соҳибшон арзон дорад. дӯстоне ки аз ҳамин ноҳияи қумсангир ҳамин хел хона пристабдан яъне ки ба кадоми шумо лозим аст маълумот метавонед ки дигар маълумоти пурраша аз рақамҳо поён буда гирен. шумо агар ҳам хеле хонаҳои фурӯшии замин квартира мошин чизе ки барои фурӯхтан дошта бошем бардорон метавонед ки маълумоти қатъи суратош дар номери имо ба ҳисоб роӣ кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем.
квартираи фурӯшии навбатӣ аз сайбардорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 32 микрорайон гуфтагӣ аст ки наздики фабрикаи ширин яъне ки дуртар нест, наздики фабрикаи ширин. Як хонага квартира аст ки дар 4 ошона қарор дорад, 28 квадрати метре ки обсве дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, темиз, кондитсионер, холодильник, мебел, шкаф, яъне ки ҳамаи чизои лозим шуда, телевизорам ҳамаш ҳаста, мега қатишон ҳисоб мекунем, мега соҳибшон ремонти замонавӣ ҳамаш 100% мега қатишон тайёра. Бо нархи 260 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки ва савдо муомилаш мега камтар дига мекунем дар назди квартира, фақат одамони харидори аниқ бошад, мега соҳибшон беҳуда занг назананд бардорон. ба кадоми шумо агар хай квартира лозим аст, метавонед ки дар рақамон поён буда занг занед, дига маълумоти пурша аз худашон гирем. Маромад фақат шумо лайкотона монда гиред, силкаи видеои моро дар ин васатон падилса кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, хонаи дуошина аст ки қарор дорад дар шаҳри Бохтар назди ЖД гуфтагӣ тарафи Сарбанд Нурофта. аз Ҳоҷи Шариф 1-2 километр болотар аст ки аз дуруни шаҳр 4 километр мешавад то замин, яъне ки ЖД. дӯстони азиз, кадоме ки медонад. хоб масоҳати заминашон 3 сотик замин аст ки 5 дар хона аст ки хона коробка аст, бо гӯшти пухтакати омода шудааст. дар дуруни хона калидор, баня, ошхона ҳамаш дар дуруни хона ҳаст. сирош мега бо нархи арзон мефурӯшад, мега 205 000 сомония, мега бозам арзон ва муомила мешавад. проекти замонавӣ нава мега соҳибшон, яъне обсвечам бе проблем дар инҷа ҳаст. обуш яъне ки дар инҷа бе қоидавӣ мега мегзарони соҳибшон. ба кадоми шумо дӯстон азиз ҳамин хел хонаи заминӣ лозим аз шаҳри Бохтар наздики ЖД лозим бошад, метавонед ки дар рақамои поён буда занг занем, бештар маълумота мегиред. дӯстони азиз, худтон фақат одамони харидор мегӯяд срочно мегӯяд соҳиб бош. маромад хай бо аниқтар карда гирем дар рақамои поён буда. квартираи фурӯшии навбатӣ аз сайбардорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 112 микрорайон гуфтагӣ аст соҳибшон. як хонага квартира аст ки дар 3 ошона қарор дорад, 30 квадрати метре ки обсве дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, отделни аст, кондитсионер, термиз, мебел бо ҳамаи шароитош муҳайё аст ки неки нагуфтиян ки чизи чора ашуша қатишон метияд наметияд, иша нагуфтиян неки срочно мегад мефурӯшад. открити лестница бардорад, яъне ки лифт надорад. квартира беҳтарин ҷо дорад, мега дар наздикиш ҳама чиз аст, ремонти замонавӣ, ҳамаш сифати баланд кати. бо нархи 250 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам мега дар назди квартира боз камтар дига муомила мекунем, мега кадоме ки агар харидори аниқ бошад бардорон. маромад дӯстон, рақамошо дар поёни видео аст, метавонед ки дига маълумота аз рақамо поён буда гирем. шумо агарам хали квартира фурӯшӣ замин, мошин, чизе ки барои реклама дошта бошен, метавонед ки маълумоти пурраша қатъи суратош дар номери имо васаи мо роя кунем. дар видеои оянда фурӯшда реклама донем. ин буд 12 хонаи фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо. то видеои боздид.